базеб шуда. Нигоҳ кун, зебо гира, нигоҳ кун. Арчо чӣ зебо шуда, нигоҳ кун. Ҳозир боҷа баҳор шава, ку гуло мешукуфам, хеле бӯи базеб мехезам, хеле барфа об мешава, бехош нам об фонтано мепарам. Роҳат мекунӣ, я илҳоми нав мегирӣ. Чӣ хел бигӯм, асабу ором мешава. Алам хеле базеб мешава, хулоса. Я дактари тафасуну медсе. Пасепида, пасепида. Эбо хит накна, ки ман барои ҳамон истода рафтан мегирам. Бахшиш, духтари хушну номтон чӣ буд? Беақл. Беақл? Беақл. Номи зебо. Хадди Лондон заказ карда намера. Хадди Лондон. Ака мега ки ҷон ширинӣ ки кард, гишна ба шер мезана. Ака хай, Худо ҳеҷ кара бемор накуна. Худо ҳеҷ кара бемор накуна. Ялата биёрам. Алла ёр, биё, чарх бизан, тобуху тобуху биши ба майдони. Оҳо, гули майдони. Алло, ишва накун, ноз накун, биши ба майдони. Оҳо, гули майдони. Алло ёр, биё, чарх бизан. Немехали тобуху тобуху биши ба майдони. Оҳо, гули майдони. Чанд қа истифода бурдагӣ бошаи? Не созай, бад нест. Мумкин хай 20 сол, 30 сол барашада. Хай ку. Не соза кай, соза кай. Соза кай, бовар дорам ки соза кай. Э, биё, чӣ истодаи бушаки чара? Мардак? Ҳа, ҷони Чӣ мекунӣ ра? Чӣ хел чӣ мекунӣ? Охи ман айди намерасам, мера ис мебари, ус мебари, тоза кадеси. Сара вайрон мекунӣ, сара вайрон мекунӣ. Ту худат медонӣ ки мардака духтура, бо чӣ мепурсӣ, ака ту намедонӣ ами чи? Охи нафаҳмидим. Ҳе, на ҷенгора дидӣ? Ҳа. Бечораро маззаш нест, оператсия кардестем, қоқиртақша алиш мекунем. Ана занак, и хуб нестад. Соза. Майда майда мерем. Меган ку майда майда мери, пиёда пиёда мери. Хай, аки баъд беҳуда нагуфтиян ки гаҳе зин савору гаҳе зин ба пушт. Хай, ҳеҷ гап надора. Ҳар як нафас шукрона бояд кард, шукрона. Ҳол насиб боша, аки хонаи чат берем? Ҳо, хонаи чат мерем. Килча пилча кади охи? Ҳо. Молодец. Килча пилча кардам, бирем, бегум торик нашуда хонаи чата бирасем. Таҳмоли гуфтагӣ ма заказ кади охи? Я таҳмол, я фатир маска кина бизанем. Э, кампира ки чат зураи, ана масъалада ҳамин таҳмолош маъқулай ма. Таҳмол мекуна, фатир маска харбузагӣ мекуна, мезанем, зинакат мегира. Аҳсан. Гузаштагиошо мағфират кунад, занаки зура қанша бизана. Э, мардакҷон. Мардак. Ҳамин чизе мегӯй, баланд баланд гап зан, ки ман шамолда намефаҳмам. Мегӯм, э, мардакҷон. А, ҷони занак. Ҷода бес. Бес ҳамиҷа. Охи чӣ, қариб қишлоқ дарасидем. Хар қати бирем, баъд меган ё я вақто ба мошин дағдаға кардам, имрӯз ба хар омадем. Айб нест, мардак? Чӣ ҷои айба, девона чӣ? Деҳқон ба хар мегардад. Хай, баъд мошин, мошина ман худам банкрот нашидам ку, ман худам мошина фурӯхтум. Охи чӣ ба ҳам мошинта фурӯхтӣ бо ами хара гирифтӣ? Мошин хуб набуд? Охи занакҷон, ту медонӣ ки ман ҳамин мошин қади дар шаҳр бисёр гаштам, ҳама камерао мошина задам. Ои хара барои чӣ гирифтам, ки светофора сирхам бигзари, камера назанаша. Пириш ҳамун қамоле набуда. Рости гап ҳамиҷа ҳама хонаҳои бево метава бо фикр накунам ки ман қоматам хам зада. Бехма рост бигирам балам. سلام علیکم. رحمت رحمت. چی میکنین تاقا جون اینجا؟ آوازی. ای تاقا جون من شما رو اهمیت میکنم کو تابستانی درست هم مردم همه جا آوازی میکنن. نه که شما نمیین. انا زمستان میشه همه آب یخ میشه بعد که شما آوازی میین که آخه خونکی تو میزنه. آخه دختر جان. اگه خودت میدونی که دم همسایگیمون همه آدم نو اومدن. من 60 در اومدم. 60 ساله‌ام. زنک نیست. همین دارگی بیوا در میام در آب یخ آوازی میکنم که همین بیوا حس کنن که من 60 ساله حوزیم تسپم پس نشده. من بیزار شدم. من الان خمام میپرتم که بزنم خیلی سقونم چی چرا. من دیگر زندگی میکنم. بیزار شدم. بعضی آدم میگن ما کی زن میگیریم زن نگیره. نه چه میکنی؟ من خمام میپرتم. نه نه چی وقت فرمتی من من خمام میپرتم. آخه بگو برای چی خطا فرمتی من بچه؟ من جکیدن ترا شب و روز کار میکنم روز روزی تا میاره شما با سگ باره میجکین عصبی آرام ندارم. من خمام میپرتم. نه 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 تمام اینا من دیگه نه جنگ میکنم نه خطه بغل. من بیزارم. من جان نه خاک بود صد. من به تو چیکار میکنم مردک جان؟ من به تو چیکار میکنم؟ اجازه خدمت هم میکنم چیزی بگو نکنم. من جنگ جنجال نمیکنم خطی مردک. تو دروغ میگو. دروغ نمیگم. نه دروغ نمیگم مردک جان. تمام نپرتاخته تمام دروغ نمیگم مردک. نپرتاخت. تمام اینا من آرام دیگه جنگ نمیکنم. خاک پاد میشم در خاک پاد صدقه مردک جان. من همین قدر شب کار میکنم روز کار میکنم میارم همه چیتون تامین میکنم. میگم یه ساعت آرام شم عصبم آرام شم سگ برد خونه میجا که من نه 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 مردک جان تمام من دیگه خطی صاف جنگ نمیکنم. آرام زندگی اگر یه بار دیگه جنگ کنم مردک کو تمام تو دیگه خطی من زندگی نکن. گوش کن مرا خیلی تو جنگ نمیکنی نه که سه تای دیگه چی؟ واه چی؟ تو 4 زنه ای؟ دف چی کاری کردگیم به؟